имсол ҳам гузашт ва дар ин ҳама муддат хелеҳо тохтанд, хелеҳо бохтанд, хелеҳо сохтанду хелеҳо сохтанд, хелеҳо нафас кашиданду хелеҳо аз нафас афтоданд, хелеҳо омаданду хелеҳо рафтанд. касое ки омаданд шояд ҳамеша намонанд, вале онҳое ки рафтанд барои ҳамеша рафтанд. ва дар ин ҳама муддат ман ҳам қадам гузоштам ба зинаи нави зиндагӣ, ба зинае ки ҳанӯз нақшаҳояш бароям аён нест. аз ин рӯ зиндагӣ бисёр сахт аст, вале гоҳе ба сахтиаш меарзад. муҳим нест ки дунё хеле номард аст, муҳим он аст ки мо мард бошему қадри тамоми лаҳзаҳои зиндагиамонро бидонем. мавлудам муборакам бошад.